маркази ноҳияи Шамсиддин Шоҳин рӯз аз рӯз симои худро дигар карда дар самти ноил гардидан ба ҳадафҳои стратегӣ ҷиҳати рушди иқтисодиву иҷтимоӣ таъмини иҷрои нақша чорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурӣ дар ноҳия тадбирҳои мушаххас амалӣ гашта истодааст. Давоми солҳои 2022 ва 2023 дар ноҳия 67 иншоот мавриди истифода қарор дода шудааст, ки 31% иншооти дар умум ва нақша гирифташударо ташкил медиҳад. айни ҳол дар 60 иншоот корҳои сохтмонӣ бо маром идома дошта, дар 7 иншоот корҳои лоиҳакашӣ рафта истодааст. соли равон сохтмони 41 иншоот аз ҷумла 6 иншооти соҳаи маориф, 3 иншооти коргоҳҳои хурди саноатӣ, 2 иншооти соҳаи сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ҳаммом, 13 иншооти марказҳои хизматрасонӣ ва сохтмони дигар иншооти ёрирасон идома дорад ва тибқи нақша дар муҳлатҳои муайяншуда мавриди истифода қарор меёбанд. тавре масъулини бахши меъморӣ ва шаҳрсозии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия иттилоъ доданд, соли 2025 ба истифодадиҳии 45 иншоот ва соли 2026 ба истифодадиҳии 37 иншоот ба нақша гирифта шудааст. ҳамчунин корҳои ободониву созандагӣ, сохтмони иншооти гуногуни ёрирасон дар ҷомеати деҳоти доғистони ноҳия аз тарафи сокинони деҳот мушоҳида мегардад. соҳибкорон ния доранд, ки майдончаҳои варзишӣ, мағозаи хӯрокворӣ ва дигар иншооти барои аҳолӣ заруриро то ҷашнҳои таърихии миллат сохта ба истифода диҳанд, ки ин амал то ҷои мушкилоти сокинонро бартараф месозад. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони ноҳия наздики 15 километр роҳи маркази ноҳия бо дарахтони ороишӣ ва павлония бо ташкили хатти оби қатрагӣ таъмин карда шуда, сабзиши онҳо зери назорати шахсони мутасаддӣ қарор доранд. ҳамарӯза дар маркази ноҳия кормандони корхонаи фаръии хоҷагии манзиливу коммуналӣ ва корҳои ободониву кабудизоркунӣ машғул гашта, дар самти беҳдошти ҳифзи муҳити зист саҳми назараси худро мегузоранд. ҳаррӯза кори мо барои тоза кардани маркази ноҳия ва ободонии ҳамин ноҳия ҳамчи кормандон кор карда истоданд ва ду мошини хизматӣ дар ноҳия кор мекунад. хошокрӯбаҳоро бароварда ба ҷои махсус бурда мепартояд. дар идораи коммуналӣ мо 36 нафар коргар кор ва фаъолият мекунанд. дар мавсимӣ қариб 6000 гулҳои садбахш номид. мушоҳида мегардад, ки дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин сокинон ва корҳои ободониву созандагӣ вусъати тоза бахшида, мехоҳанд бо ин амалҳо саҳми худро ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки яке аз ҷашнҳои таърихии миллат маҳсуб меёбад, дар ободии ноҳия саҳмгузорӣ намоянд. Мамад Шариф Нуралиев, Фирози Қодир, Намузали Эргаш, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, Ахбор.